ман ҳамин купола дидестем дӯстони азиз, ин куполи масҷид мебошад. Масҷид дар назди хона қарор дорад. худи хона якхонагаи фурӯшӣ бо таъмир ва бо нархи ҳамагӣ 395 000 сомонӣ фавран фурӯхта мешавад. дар калхози Россия ҷойгир аст. навор мона то охира тамошо кунед, ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем, сар мекунем аз суроға. аз ин тараф мости 46 микрорайон, худи 46 ва аз ин тараф мости Султони Кабир. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин гардиш медароем баъди прокати москвич. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ, бинои 5 ошшонага мебуроем ба 5-ум ошшона. бинед чӣ қадар подъезди хона тоза мебошад ва худи хона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. якхонага мебошад бо масоҳати 37 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон дар 5-ум ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ. дар назди бино дӯстони азиз масҷид аст, якчандта беморхонаҳо, мактабҳо, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ. нархаш бошад 395 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 455 15. танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.